салом ба кулли мухлисони барселона. мутаассифона боз ду имтиёзи дигарро дар ла лига аз даст додем ва аз реал мадрид акнун 18 имтиёз қафо мондем. барселона дар меҳмонӣ бо осасуна бозиро мусовӣ кард ва имрӯз мо дар ин бора пурра гап мезанем. бисёриҳо фикр мекунанд ки бозиҳои навбатиро рӯзи шанбе якшанбе бояд интизор шавем, аммо хато мекунанд, зеро аллакай паго премер-лигаи англия бо бундеслига бармегардад ва манчестер юнайтед, манчестер сити ва бавария рақобатҳои навбатии худро мегузаронанд. тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ. ҳамаи маълумотҳо дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро хави чунин интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, муовизатгарон Умтити, Пике, Араухо, ниммуовизатгарон Дембеле, Гави, Нико, Эзалзули, ягона ҳамлагар Люк де Йонг. аллакай дар дақиқаи 11-уми бозӣ ниммуовизатгарони Барселона исои бозиро кушоданд. Гави аз маркази майдон давидани Никоро пай бурда ба ӯ партофти ҳавоӣ кард ва 1-1 бо дарвозабон баромада зарбаи дақиқ зад ва ҳисобро 1-0 кард. 2 дақиқа баъд аз ин футболбозони осасуна тавонистанд ҳисобро баробар созанд. баъди аз зарбаи ҷаримавӣ Давид Гарсия аз ҳама баланд парида бо зарбаи сар дарвозаи Тер Штегенро рахна кард. баъди ин ҳамлаҳои зиёди Барселона бебарор буданд ва қисми аввали бозӣ бо ҳамин ҳисоб хотима ёфт. мувофиқи омори идоракунии ту Барселона бартарияти калон дошта, аммо боз такрор мекунам ки футболи муосир фақат аз идора кардани ту вобаста нест. ин услуб 10-20 сол пеш натиҷа медод. ҳоло бошад дилхуд дастаи миёна аллакай ин услубро омӯхтааст ва кадом дастае ки ҷисман омодааст ва аз ӯдаи фишору прессинг намудан мебарояд. агар 99% идоракунии ту ба фоидаат бошад, ин натиҷа нахоҳад дод. қисми аввали бозиро 70%, 30% барса идора мекард, вале зарбаҳои мустақим 2-1 ва зарбаҳои кунҷи 4-3 ба фоидаи осасуна буд. дигар на гол задани рақиб ба мо дарси ибрат мешавад, на гол задани худи Барселона. дар ҳоли бозӣ гол задан 3 имтиёзро кафолат намедиҳад, аммо футболбозони Барса ҳамагӣ 2 дақиқа бартариятро дар исои бозӣ нигоҳ дошта натавонистанд. ҳангоми партофти осасуна назар ба ҷаримагоҳ андозед ва бубинед ки ҳамагӣ як футболбози рақами 3 осасунаро 4 футболбози Барселона иҳота кардааст. як бозингарро 4 бозингар ва аз байнашон яктои онҳо кӯшиш дорад сади роҳи рақиб шавад. 3 муовизатгари дигар тӯбро тамошо доранд. фикри хуб аз ҷониби ҳамлагарони осасуна ки як футболбоз пеши роҳи Пикеро гирифт ки монеа ба Гарсия нашавад ва Гарсия озодона бо сар зарба заду ҳисобро баробар кард. бале, бешубҳа муовизатгарони Барселона ба ин гол гунаҳгоранд, аммо дарвозабони сатҳи ҷаҳоние ки рақиби асосии Мануэл Нойер дар мунтахаби Олмон буд куҷо шуд? Тер Штегенро танқид намекунам, аммо ин чанду бозӣ аст ки аввалин зарбаи мустақими рақиб бо гол анҷом ёбад. дарвозабон дар футбол маҳз барои ҳамин зарур аст ки иштибоҳи муовизатгаронро бо маҳорату касбияш ислоҳ созад. агар муовизатгарон иштибоҳ накунанд, дарвозабон чӣ лозим? чаро ҳоло вазъ дар Барселона баръакс гардидааст ки фақат футболбозони ҷавон саъю кӯшиш мекунанду халос. Нико баъди иштибоҳаш дар дақиқаи 29 то ҷаримагоҳи худ давиду мубориза бурд ва хатогиашро ислоҳ карда тӯбро ба зарбаи кунҷӣ равон кард. Эзалзули таоми қисми аввал 1 дақиқа ҳатто ором намуд ва фақат ба ҳуҷум мегузашт. қисми аввалро Гави, Нико ва Эзалзули пеш мебурданд. ба фикри шахсии ман дӯстон, шумо бошад фикрҳои худро дар комментария нависед. дар оғози қисми дуюми бозӣ футболбозони Барселона ба аксулҳуҷум гузаштанд ва Бускетс тӯбро ба Дембеле равон кард. Дембеле бо суръати баланд ба ҷаримагоҳи рақиб шитоб кард ва 2 нафарро фиреб доду партоф кард, вале муовизатгари осасуна тӯбро дуруст рафт карда натавонист ва Абде Эзалзули бо як зарба исои бозиро 1-2 кард. дар дақиқаи 59 аз канори рост Усман Дембеле як зарбаи олӣ зад, вале каме дуртар аз дарвоза. дар дақиқаи 86-уми бозӣ баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ бозингарони Барса тӯбро аз ҷаримагоҳ дур карданд, вале дар зарбаи иловагӣ Чими Авилия фаъол буд ва исоби бозиро баробар кард. бозӣ бо ҳисоби 2-2 мусовӣ анҷом ёфт. Барселона ки ҳисоби бозиро 1-2 ба фоидаи худ кардааст, ба хотири ҳисобро бетағйир нигоҳ доштан ба хатти дифоъ нишинад, ҳуқуқи ғолиб гаштанро надорад. бояд осасуна ҳангоми ҳисоби бозӣ 1-2 будан дар хатти дифоъ нишинад ва худоро шукр гӯяд ки аз чунин дастаи бузург бо ҳисоби калони шармандавор шикаст намехӯрад. аммо чӣ хеле ки шумо мушоҳида кардед, Барса ҳисоби бозиро кӯшиш мекунад ки нигоҳ дорад. ба ин рӯзҳоам расидем. голи дуюм айби Тер Штеген набуд, ин 100% маълум аст. бояд яке аз ниммуовизатгарони марказӣ
марказӣ дар маркази ҷаримагӯ қаравул мешуд маҳз барои ана ҳамин гуна ҳолатҳо. Аммо ақаллан ҳамин корро ҳам накардам ва дар натиҷа Ҷимми буд ё Ҷимми аз Ҳиндустон ки зарбаи фантастикӣ мисли филмҳои ҳиндӣ зад ва муҳофизатгаронро бо Тер Штеген талхакаф кард. Акнун суоле ба миён меояд ки дар Барселона Люк де Йонг пештар гол мезанад ё ки Тер Штеген пештар сейв мекунад. Ба фикрам то дар Африка жола наборад ин корҳо амалӣ намегарданд. Варианти дигар ин аст ки Люк де Йонг ба дарвозаи худаш гол мезанад ё ки Тер Штеген зарбаи Люк де Йонгро сейв мекунад. Дар дақиқаи 93 вақте ки Тер Штеген бояд зуд тӯбро ба ягон футболбоз диҳад то ки ҳамлаи охиронро анҷом диҳанд, 10 бозингари Барса пушташон ба сини Тер Штеген гардонида шудааст ва ҳатто пас намепурсанд ки гӯё 40 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. Агар миллион боро таҳқир кунед ки ман бозингарони Барсаро танқид мекунам, вале ман чунин бемасъулиятиро таҳаммул кардан наметавонам. Бо чунин бозингарон сари хави сафед мешавад то охири мавсим. Маълум аст ки аллакай танқидгарони хави аз аҳолии Хитой дида бисёртар шуда истоданд, вале барои кори ӯро баҳо додан хеле барвақт аст. Хави ба дастае омадааст ки 5 соли охир фақат ба нокомӣ дучор гардидааст. Хонаеро ки 5 сол вайрон карда омадаанд, дар 5 рӯз ягон усто калон барқарор карда наметавонад. Футболбозони ҷавон Нико, Гави, Эзалзули, Ансу Фати, Педри хеле умедбахшанд ва умедворем ки чӣ хеле ки Хави ваъда дод, баъди 1 сол Барсаи бузург бармегардад. Аммо шумо дӯстон дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса Тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.